тоҷикистон, россия ва ҷаҳон дар барномаи иттилоъоти хабар. ҳамарӯза бо пахши мустақим аз студияи марказии радиои муҳоҷир. дархост, пешниҳод ва ё иттилоъе доред? Пас метавонед бо мо давоми 24 соат бо шумораи 8967 111 56 46 дар тамос бошед. радиои муҳоҷир, бигзор то бигӯяд. салом шунавандаи азиз, нашри чамъбасти хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. барномаи иттилоъоти хабарро бо як гузориш аз шаҳри Рязан оғоз мекунем. тоҷикони муқими ин шаҳр рӯзҳои фарҳангӣ баргузор карданд, ки дар он намояндагони сафорати Тоҷикистон дар Русия, намояндагии хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия, вакилони Думаи давлатии вилояти Рязан, намояндагони халқу миллатҳои дигари муқими шаҳри Рязан ширкат карданд. рӯзҳои фарҳангиро бо намоиши хӯрокҳои миллӣ, сарулибос ва дигар анъанаҳои хоси тоҷикона бо урфу одатҳои меҳмоннавозию меҳандӯстӣ ҷамъияти тоҷикони ба номи Сомонии шаҳри Рязан баргузор кард. тоҷикони муқими шаҳри Рязан ҳамчун парвардаи ватани маҳбуб тоҷикистони азизро ҳамеша бо баргузории чорабиниҳои фарҳангиву илмӣ дар байни дигар халқу миллатҳо муаррифӣ мекунанд. мавриди қайд аст, ки дар 7 донишгоҳу донишкадаҳои шаҳри Рязан 118 нафар донишҷӯёни тоҷик таҳсили илм доранд, ки ҷамъияти тоҷикони ба номи Сомонии шаҳри Рязан бо онҳо доимо дар иртибот буда ҳар моҳе як маротиба вохӯриҳо баргузор мекунанд, то дар ҳалли мушкиле, ки ба донишҷӯён пеш меояд, расидагӣ кунанд. таъкид дошт раиси ҷамъияти тоҷикони ба номи Сомонии шаҳри Рязан Ҳасан Шамсиев. чорабиние ки мо баргузор кардем, дар он ҳам тоҷикон ва ҳам дигар намояндагони халқу миллатҳо иштирок карданд. хӯрокҳои миллии тоҷиконро чашиданд, бо сару либосҳои тоҷикон ва урфу одатҳои хоси меҳмоннавозии тоҷикона шинос шуданд. умуман ҷамъияти тоҷикони ба номи Сомонии вилояти Рязан ҳамеша бо донишҷӯён ҳамкорӣ мекунанд. ҳар як ҷашнҳое ки дар тоҷикистони азизи мо баргузор мегарданд, мо ин ҷашнҳоро дар вилояти Рязан бо дабдаба пешвоз мегирем. барномаи иттилоъотии ҷамъбасти хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир шунида истодед. соат ба вақти Москав 18:16. ассамблеяи байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил ҷоизаи байноми Чингиз Айматовро имсол ба шоири халқи Тоҷикистон Муҳаммад Ғоиб сазовор донист, ки маблағи ҷоиза $30,000 гуфта мешавад. ҳайати якамон рӯзи 22 ноябр дар ҷаласаи байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил, ки дар шаҳри Санкт-Петербург баргузор гардид, ғолибро эълон доштанд. худи Муҳаммад Ғоиб шоири халқи Тоҷикистон зимни суҳбат бо расонаҳо иброз доштааст, ки барандаи имсол шудани ин ҷоизаро аз худи расонаҳо дарёфтааст. ҷоизаи ассамблеяи байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил ба номи Чингиз Айматовро дар шаҳри Санкт-Петербург ба раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Саид Убайдуллоев супориданд. ҷоизаи ба номи Чингиз Айматов соли 2012 таъсис дода шудааст, ки онро ба намояндагони адабиёту фарҳанги кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил тақдим мекунанд. чӣ тавре дар боло гуфтем, маблағи ҷоизаи мазкурро $30,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар бар мегирад. 15 нафар аз муҳоҷиронро полиси Москав боздошт кардааст, ки онҳоро дар як бетартибие муттаҳам медонанд. аз шумораи боздоштшудаҳо 10 нафарашон ӯзбекистониҳо мебошанд. гуфта мешавад, ки ҳамаи боздоштшудаҳо дар Москав ба ҳайси кӯчароб кор мекунанд ва сабаби даст задани занозании муҳоҷирони кӯчароби ӯзбекистонӣ бо муҳоҷирони кӯчароби қирғизистониро футбол мегӯянд. гӯё бозии футбол бо вайрон кардани қоидаҳо ҷараён гирифтааст, ки яке аз дастаҳо бохтааст ва ин сабаби якдигар нофаҳмӣ дар байни муҳоҷирони кӯчароби ӯзбекистониву қирғизистониро ба бор овардааст. гуфта мешавад, ки занозании муҳоҷирон дар кӯчаи Ефремоваи Москав шаби 24 ноябр сурат гирифтааст, ки рафти бетартибиҳо дар яке аз камераҳои мушоҳидавии канори роҳ сабт гардидааст. нисбати боздоштшудаҳо дар полис парвандаи ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ тартиб дода, онҳоро дар майдаҳобошӣ гунаҳкор медонанд. 15
расонаҳои хабари русия бо иттилоъ аз вазорати корҳои дохилии русия хабар медиҳанд ки шаҳрвандони хориҷие ки хоҳиши гирифтани шиносномаҳои русиро доранд кам нестанд ва дархост низ ҷиҳати гирифтани шиносномаҳои ин кишвар аз ҷониби хориҷиҳо сол то сол зиёд мешавад. гуфта мешавад ки дар ин сол шаҳрвандони хориҷӣ нисбат ба соли гузашта 1.5 баробар бештар соҳиби шаҳрвандии русия гардиданд. аз ҳамин сабаб аҳолии русия 285 000 шаҳрванд зиёд шудааст. аз ин шумора 146 000 украиниҳо, 35 000 қазоқистониҳо ва 30 000 тоҷикистониҳо мебошанд. ҳамчунин шумораи шаҳрвандони арманистон ки шиносномаҳои русиро ба даст овардаанд 17 000, ӯзбекистон 17 000 ва молдова 11 500 нафар гуфта мешавад. шахсони хориҷӣ шиносномаҳои русиро имсол бештар аз вилоятҳои ростов, вилояти москав, вилояти ленинград ва шаҳрҳои санкт-петербург, москав ва минтақаи краснодари русия дарёфт кардаанд. дар 9 моҳи соли ҷорӣ муҳоҷирони меҳнатӣ ба буҷаи шаҳри Москав 13.2 миллиард рубл андоз аз патент супориданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1.7% зиёд аст. дар ин бора намояндаи шаҳрдории ҳукумати Москав хабар медиҳад. аз моҳи январи ҳамин сол 338 000 нафар шаҳрвандони хориҷӣ дар Москав патент гирифтанд. ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 6% зиёд аст. иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ барои муҳоҷирон ё ба истилоҳ патент аз соли 2015 инҷониб ҷорӣ гардида, айни ҳол доштани патент ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Озарбойҷон, Молдова ва Украина ки барои кор ба Русия меоянд ҳатмӣ мебошад. аз соли ҷорӣ гардидани патент барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия, онҳо бо пардохти 72 миллиард рубл буҷаи Москавро пур карданд. дар ин давра дар Москав зиёда аз 2 миллион нафар патент гирифтаанд. дар русия нақшаеро таҳризӣ карда истоданд, ки аз рафти қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ мақомоти дахлдору огоҳ ва дар зуд ошкор гардидани он кӯмак мерасонад. ин тарҳро муаллифон танҳо барои шаҳрвандони хориҷӣ амалӣ намуда истоданд, ки ба воситаи нақлиёти худ озими русия мешаванд. яъне ҳар шаҳрванди хориҷие ки бо нақлиёти худ вориди русия мегардад, камераҳои мушоҳидавӣ дар нуқтаҳои назорати сарҳади давлатӣ сар аз 1 феврали соли 2020 рақами қайди давлатии нақлиётро сабт карда, онро дар махзани ягона нигоҳ медорад, ки ҳама маълумотро ба таври электронӣ дар ихтиёри мақомоти бозрасии давлатии автомобилӣ мегузорад. агар шаҳрванди хориҷӣ бо воситаи нақлиёти худ қоидавои ҳаракат дар роҳро ҳангоми буду бош дар Федератсияи Русия вайрон кунад, он гоҳ ҳолати вайрон кардаи қоидаи ҳаракат дар роҳ дар махзани ягона нигоҳ дошта мешавад, ки ҳангоми хориҷ шудан аз Русия дар марзи давлатии ин кишвар ронанда ба мушкил дучор шуда, бе пардохти ҷарима вобаста ба ҳолати вайрон кардаи қоидаи ҳаракат дар роҳ убури марз ғайриимкон мегардад. бино ба маълумотҳо аз шумораи қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳҳои шаҳри Москав 1%-ашро шаҳрвандони хориҷӣ ташкил медиҳад. мақомоти вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия тасмим гирифтанд, ки бо кам кардани нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ сафи пулиси соҳаи муҳоҷиратро зиёд кунанд. ин шумора тибқи маълумотҳои мавҷуда то 2000 нафарро дар бар мегирад, ки аллакай дар баъзе аз минтақаҳои Русия ихтисори нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ шурӯъ шудааст. аз ҳама бисёртар мақомот мехоҳанд дар шаҳрҳои Москав ва Санкт-Петербург шумораи пулиси раёсати кор бо муҳоҷиратро бисёр кунанд, чун одатан дар шаҳрҳои калон шумораи муҳоҷирон ва сайёҳони хориҷӣ зиёд ба чашм мерасад. як хабари варзишӣ низ дорем. шунавандагони азиз, ин навбат парчами Тоҷикистон ва суруди миллиро Баҳодур Усмонов, мужзани маъруфи тоҷик, дар мусобиқоти байналмилалӣ ки дар Қазоқистон баргузор гардид боло бурд. Баҳодур Усмонов дар рақобатҳо бо вазни 63 килограмм шикастани ду мужзани касбии Қазоқистон ба даври ниманиҳоӣ роҳ ёфт. ҳамчунин мужзани тоҷик ғалабаро ба ду мужзани дигар низ аз Қазоқистон идома дода, дар даври нимфиналӣ ва ҳам даври финалӣ бо гирифтани беҳтарин холҳои баланди мусобиқа дастболо шуда, сазовори ҷои аввал ва медали тиллоии ин мусобиқоти байналмилалиро касб кард. варзишгари касбии бокси тоҷик Баҳодур Усмонов имсол натиҷаҳои хуби варзишӣ ба даст оварда, дар мусобиқаҳои байналмилалии имсола 3 медали тилло, 1 нуқра ва 1 биринҷиро
به دست آورده است. همچنین در این سال او برنده مدال طلایی مسابقات آسیا 2019 گردید که از بهترین دستاوردهایش دانسته می شود. یادآور می شویم که در مسابقه بین المللی بوکس که در جمهوری قزاقستان برگزار گردید زیاده از 100 ورزشکار از کشورهای ترکیه، روسیه، تاجیکستان، ازبکستان، قزاقستان، قرقیزستان و ازبکستان بین هم رقابت نمودند. شنوندگان عزیز، این حال همکار ما مطلوبه سلیمزاده شما با یک اعلام و وضع هوا برای پگاه آشنا می‌سازد. شنونده عزیز، توجه نماید به یک اعلان. روز 29 نوامبر ساعت 18:00 به وقت مسکو در استودیوی مرکزی رادیوی مهاجر پخش مستقیم برنامه حقوق شما با حقوق شناسان ساحه مهاجرت دایر می‌گردد. شما می‌توانید سوال‌های خود را وابسته به حالت گرفتن منزل اقامتی، بود و باش در قلمرو فدراسیای روسیه، به رسمیت ضروری حجت‌ها، طبق طلبات قانونگذاری مهنت به کار در آمدن و از کار خارج گشتن، گرفتن مزد مهنت از کارفرما و یا کاردهنده، حمایت خود در مقامات سودی، مناسبت با پلیس هنگام واخوردن و یا مراجعت و گذشتن خط سرحدی دولتی به رادیوی مهاجر طریق SMS پیامک در شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، اینستاگرام، ایمو، وکانتاکتی و یا در واتساپ به شماره 8965 151 0410 8967 111 56 46 سوال خود را بفرستید و یا در جریان برنامه که پخش مستقیم دایر می‌گردد زنگ زده به سوال‌های خود جواب‌های مشخص گیرید. فراموش نسازید پخش مستقیم روز جمعه 29 نوامبر ساعت 18:00 به وقت مسکو آغاز می‌گردد. در آخر نشر خبری وضع باد و هوا را برای روز 27 نوامبر میشنوید. در شهر دوشنبه و ناحیه‌های اطراف آن 27 نوامبر هوا ابری بوده، در بعضی از منطقه‌ها تمام می‌فراید. حرارت هوا روزانه 4-6 درجه گرم، شبانه تا 1 درجه خنک می‌شود. در مسکو 27 نوامبر هوا تغییر یابنده بوده، روزانه کمی برف می‌بارد. شمال از سمت شرق با سرعت 7-9 متر در ثانیه می‌وزد. حرارت هوا روزانه 2-4 شبانه 2 درجه خنک می‌شود. در سنت پتربورگ باشد 27 نوامبر هوای برفی پیشگویی می‌شود. حرارت هوا روزانه 0 بوده، شبانه تا 1 درجه خنک شدنش در نظر است. هوای یکاترینبورگ هوای بی‌بارش گفته می‌شود. خنکی هوا روزانه و شبانه از 6 تا 8 درجه را در بر می‌گیرد. در شهر نیژنی نوگورод هوای ابرناک تغییر یابنده پیشگویی می‌شود. دوام روز بارش برف نیز در نظر است. حرارت هوا روزانه 5 درجه شبانه 3 درجه خنک می‌شود. شنوندگان عزیز، شهر چمъبасти خبرهای روز را مستقیما از استودیوی مرکزی رادیو مهاجر شنیدید. تا نشرهای بعدی سلامت و سربلند باشید. اطلاعات صحیح، شرح واقعه‌های روز، خبر و گزارش‌های جالب و شنیدنی از تحولات تاجیکستان، روسیه و جهان در برنامه اطلاعاتی خبر.